Бародарҷонои азиз, ин рӯз рӯзи Мерседес будай. Бояд ҳам Мерседесчаи дига омадага, Мерседес Е класс, кузов 211. Нигоҳ кунем, бародаро, мошинча ягон дард, ягон айб надора. Ака, як бор наружкаша нишон те. Хуб, ягон айбу дард надора, баллонош навай. Як баллонош где-то 70 фоиза, 80 фоиза ҳастай. Ягон ҷош ягон царапина, ягон хат кашидагӣ не, краскаи тоза задагӣ дора ягон вақт, ака. Хуб, тамом. Дурунша як бор нигоҳ кунем, бародаро. Багажош чен я портет. Дри мошина тамошо кунем, бародаро. Хуб, даро ҳар чорш электропакет. Хуб, салон дар тагиай. Комплектация Б будай, бародаро, коробка автомат. Хуб, коробка автомат. Коробка мотор чӣ кор мекунад? Моторш соз кор мекуна, мега, коробкашам 100 фоизай. Бо харидори конкретно устота мегирӣ, мебиёи, мошина як бор ай наздик мебинӣ. Мошин ҳуҷҷатош то кая? То августа. Ҳуҷҷато то августа, бародаро. На, як бор диг. Соҳиби мошина рақамош дар рӯи экран меброя. Устота мегирӣ, мебиёи, мошинчара мебинӣ, баъд харидориш мекунӣ. Алло нигаҳбон.